салом, як хабар. нархи сафар ба ҳаҷ дар соли 2025 ва вақти оғози он маълум гардид. хоҳишмандони адои фаризаи ҳаҷ дар Тоҷикистон бояд 56800 сомонӣ пардохт намоянд. аз кумитаи дин танзими анъана ба ҷашну маросимҳо хабар доданд ки маблағи мазкур тариқи ғайринақдӣ баъд дар Орион Бонк пардохт карда мешавад. ин маблағ барои харидорӣ намудани чиптаи рафтуомади ҳавопаймо, иҷораи меҳмонхонаҳо дар шаҳрҳои Макка ва Мадина ва 3 вақт хӯроки гарм замони сафар сарф карда мешавад. нархи имсолаи ҳаҷ нисбат ба соли гузашта 200 сомонӣ арзонтар будааст. сафарбарнамои аввалин гурӯҳи довталабон ба ҳаҷ нимаи дуюми моҳи май дар назар мебошад. арабистони саудӣ барои мавсими ҳаҷи имсола ҳам ба шаҳрвандони Тоҷикистон 7000 квота ҷудо кардааст. басаҳои алоқаи солона аз Зедмобайл дастрас муфид ва қулай ба яке аз 4 баста аз Зедмобайл Mini Max Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бар. хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.